Ассалому алайкум мухлисои канали Сауду Теҷа ва каса бардури азиз хеле созен хубен саломатиётон хубай настренотон созай гӯш кине ки дар ин рӯзон ормада чӣ рӯй кардаган ва чира гап мезанем. Мошини майда запару рӯй накардиян ки як камази арзон рӯй кардагиян. Участкои фурӯшӣ ҳастед дар шаҳри Ваҳдат ноҳияи Балҷвон. Хонаҳои заминӣ сармешаваи шаҳри Ваҳдат ва дигар ҷоҳо. Як бародар дар хонаи кредит дар кора як ҷо дар кора дар ин видео гапш мезанам. Квартираҳои арзони арзон ҳастед дар шаҳри Ваҳдат, шаҳри Исфара, шаҳри Норак, шаҳри Душанбе ва шаҳри Левакан. Хизиқи видео амия ки участкаи бардури азиз 26000 сомониш мега ва дукомната квартира 65000 сомонай ва дигар чизои арзон ам рӯй кардаган. Видеои имрӯзро ба хизиқ то охиша тамошо кунед. Хулосаи видео зури баде охи. Аз куҷо хона замин квартира дар кора дар комментария нависед. Ман арзонтар ёфта дар канал мемонам. Агар он кас реклама дошта боша хона замин квартира мошин неми рақамҳои дестем бардури азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед. Ман реклама мекунам. Лайкора бижухен касе дар канали мо меҳмонед подписатсия кунед. На ими канал ягон рӯз ягон чи арзон мехаренда охи. Мирем усустак. дӯстони азиз, як ширката тавсия метиҳем барои граниса рафта омадан. Шуморо ай Москва ё Московский област худшон мераванд, мегиранд. Мошиношон мошинои беҳтарин замонавияй. Иншоалло соғ саломат ана ба гранисаи Қазоқистон бурда меора. Агар ҳуҷҷатотон нотуғрӣ боша, ҳамаи ҳуҷҷатотона туғрӣ мекуна мақсад. маълумоти бештара дар ҳамин рақамҳо занг бизанед. Имо WhatsApp дора. дӯстони азиз, як мегзарем ба 1 миллиони имрӯза бачаи ачкидор навора сар мекунад ба қазиқаки сегӯшка. Камази фурӯшии соли баромадиш 1987 солай. Як сола ҳуҷҷат дорад, 2 та аккумулятори нав, 4 та баллони нав, 6 та баллони дигаш 70% мега. Состояние мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Адрес бардоро шаҳри Левакан, яъне ки пештара номаш Сарбанда будай, деҳаи Оғазада. шаҳри Левакан деҳаи Оғазада қарор дошта ҳами кам аст. Нархш бардурои азизам 110000 сомонӣ мега. Беҳад я нархи хубай бардурои азиз. Камази даркория иншоалло ки мегирен ай пай кору бор мешенда. 110000 сомон мега бардурои азиз. Касе харидор бошен занг бизанем бигӯен ки номеро рай канали Сауду Теҷа гирифтам, шумода арзон мекуна. бардури азизам мегзарем ба 2 миллиони имрӯза. Хеле ки дар аввали видео гуфтум, як бародар да ана хонаи кредит дар кораи марҳамат гӯш кунед. Як бародар да ай шаҳри Ваҳдат, шаҳри Ҳисор, ноҳияи Рӯдаки хонаи заминӣ кредит дар кораи суммаш то 130-150 сомонира боша, метавона ки тариқи нотариус ё забонхат қати пардохт куна. ҳар моҳ бардури азиз 3-4000 сомонӣ пардохт карда метавона. ина бардури азизам, агар шумо мисол хонаи заминӣ кредит дошта бошен, мақсад метавонед ки анами акада битен ҳар моҳ 3-4000 сомонӣ шумода мета. маълумоти бештара бардури азиз номерош ҳастай, занг зада мисол ана хонаи кредит дошта бошен, ами акада муроҷиат кунед. дӯстони азизам, мегзарем ба 3 миллиони имрӯза. Як квартираи арзона гап мезанем, бо диққат гӯш кунед. Квартираи фурӯши бардури азиз қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, пеши стадиони Навшда. Дом 7 этажа. Духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 60 квадратни метрай. Ремонти хона 100%. қолин пардара мепартаю, медрои зиндагӣ мекунӣ. Обу свеч мега ҳастай ҳуҷҷатор 100%, термос, газплита, люстра дора. қарби квартира дар бардури азиз мактаб, литсей, садик, нотариус, ҷои ЗАГС наздик будай. хулоса квартира ҷои зурда будай бардури азизам. Нархиш 300000 сомонӣ мега. 300000 сомон бардури азиз. маълумотша дар бар экран навистагим. касе квартира харе бардури азиз шаҳри Ваҳдат пеши стадион занг зада маслиҳат кунед. бардури азизам, мегзарем ба 4 миллиони имрӯза. касе ки мада подписатсия кардагиен ана участкаи арзона қабул кунед. срочния бардури азиз. срочна участкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, тарафи раҳи Норак, пости Гурхурда. 6 сутиқ замине бардури азиз. гирди замин маҳкам кардагӣ. обу свеч мега ҳастай мегзарониш тамом. ҳуҷҷатош техпаспорт дора, иҷозати мисол сохтмон доштай, як рез қим, як рез санг овардагӣ рехтагиай. нархш бардури азизам 47000 сомонӣ. ина бардури азизам.
касе ки мада подписатсия кардагиен участкаи арзона бихарен. Шаҳри Ваҳдат 47 000 сомон. номерои телефонашро занг зада маслиҳат кунед. бисёри бардуро мо рай ғарибӣ тамошо мекунанд, мега ки ай шаҳри Ваҳдат ягон хонаи заминӣ бимон. Ина бардурои азиз хонаи афши қарордора дар шаҳри Ваҳдат деҳаи Истиқлол 6 сотиқ заминаи 3 дархона хати калидориш кардагӣ кухни баня дар друниш будай, ремонташ ана шкатур стияшка монтажи свеч кардагиай. Свети овош як кӯча поёнда ҳастай мега. ҳуҷҷатош 100% будай, гирди хона ду тарафш маҳкамай, берани хонада ошхонаву ҳоҷатхона доштай. нархш бардурои азизам 140 000 сомонӣ мега. касе харидор бошен занг бизанен, бигӯен ки номерои канали Сауду Тиҷи гирифтам, шумода арзон мекуна. бардурои азизам мегзарем ба як участкаи фурӯши дига бо диққат гӯш кунен. Участкаи фурӯши қарор дорад дар ноҳияи Балҷувон, деҳаи Девдор. 22 сотиқ заминаи ҷош ҳамворай мега, дарахтои мевадиҳандаам шунондагӣ будай, ов свеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%, ҳамсояҳо зиндагӣ доранд. нархш бардурои азизам 26 000 сомонӣ мега. соҳиби участка мега ки срошнияй. касе ки бардурои азиз ай ноҳияи Балҷувон мисол ана участка харен ё мисол дар ғарибӣ қарор дорен участка куфтеса бошен, ина бардурои азиз соҳибиш мега ки соҳибиам участка мега ки срошнияй. занг зада маслиҳат кунед. бачаҳо чаб хай кофе талха биза ки ба фикрам ховуд бурдиса, мегзарем ба квартираҳои арзон. квартира десем бардурои аз қарор дорад дар шаҳри Исфара, духонага квартира дар 2 этаж қарор дорад 50 квадратни метрай. домои пешна квартирара нав ремонт кардагӣ мега. соҳиби квартира маълумот додагӣ ки ана квартира дукомната ремонт шудагӣ тайёр мега, даромада зиндагӣ мекунӣ. воқеъ дар шаҳри Исфара ҷамоати нурафшонда қарор доштай, омада бинен мега камтарак арзон мешава. илтимос мекунам ки беҳуда занг назанен мега. нархш бардурои азизам 65 000 сомонӣ. касе харидор бошен бирен ай пеш бибинен, камтар арзон мекадай. бардурои азизи квартира десен қарор дорад дар шаҳри Норак. як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад 40 квадратни метрай. домои пешна квартира ремонт доштаи. соҳиби квартира маълумот додагия ки як комната 4 этаж 40 квадрат шаҳри Норак гуфтагия тамом. хай дига маълумотшо мисол дига маълумотоша бо занг зада ба телефон мегирен. нархиш 158 000 сомонӣ мега. арзон мешава. пули урусиқати 1 108 000 рубл мешидай. бардурои ғарибам. номерои телефонаш ҳастай, касе харидор бошен, квартира хар бошен ай шаҳри Норак, занг зада маслиҳат кунед. бисёри бардуро мегӯянд ки ай шаҳри Душанбе квартираи арзон бумон. ина бардурои азиз квартира афши қарор дорад дар шаҳри Душанбе. як хонага квартира дар 2 этаж қарор дорад 29 квадратни метрай. район Мирзобек навистагия, дом новостройка, квартирара нав ремонт кардагиянд. соҳиби квартира маълумот додагия ки ана квартира пеши масҷиди Мавлоно да будай, гардиши Мирзобек. нархш бардурои азизам 210 000 сомон мега. касе харидор бошен таргават мекуна. номерои телефонаш ҳаст бардурои азиз, касе харидор бошен, маълумотша дар бар экран навистагиам, занг зада маслиҳат кунед. як чанд видео раҳмият додам. бисёри бардуро мегӯянд ки ай шаҳри Левакан, яъне ки пештара номаш сарбандам, квартираи арзон монен. ина бардурои азиз квартира десен қарор дорад дар шаҳри Левакан, духонага квартира дар 5 этаж қарор дорад 60 квадратни метрай. домои пешна квартира ремонт доштай. соҳиби хона гуфтагия ки хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Левакан, пештара номаш сарбанд, хона дар наздикии литсей Саддиқ ва бозорча қарор дорад. барои маълумоти бештар дар рақамҳо занг занед. нархш бардурои азизам 180 000 сомонӣ мега. касе харидор бошен, таргават, яъне ки арзон мекуна. пули урусиқати 1 263 000 рубл мешидай. номерои телефонаш ҳаст бардурои азиз, занг зада квартираи арзона ай шаҳри Левакан бихарен. пештара номаш сарбандай.
дӯстони азизе, ба навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аст, ҷое ки кам аз участка хонаҳои заминӣ, квартираҳои фурӯшӣ рӯй кардан, ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам. Фикр мекунам ки хай нархҳои зур буд. Хай ки маъқул шид нашид барои дастгирӣ кардани канали бачаи ачкидор аммо як дона лайки бепула биҷиқен ва касе дар канали мо меҳмонем. Бардури азиз, форатон ки видеои мара мисол ҳар рӯз ё як рӯз пас тамошо кунен, канал да бардури азиз обязательно лайка биҷиқен ва подписатсия кунен. То лайк подписатсияра наҷиқен, видеоҳои ма шумода намерава. барои ҳам бардури азиз, форатон ки мисол видеои мара як минута тамошо кунен, лайк подписатсияра биҷиқен, видеоҳои ма шумода рафтан мегира. ва гапа бисёр намекунем то видеоҳои оянда. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. Дар ки ҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. ва касе то охири видео рақатима чақчақ карда тамошо карден, дар комментария рақами 5 бинависен. Ман фаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден. Дӯстони азиз, хаяка.